لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, рӯзи саиди ҷумъа муборак боша ҳамагитонда. дар инҷа боша ман камтар хамири питса карда будам. хамира бисёри бад кардам. хамир мо раси зуволаора гирифтем. манам хел мемонем камтар рӯ мегира. и қашан нон мекунем барое ки беҳад хамира ман бисёр кардам. дар хамирмон дӯстони азиз об дохтам, намак, рӯған, камтарак шир, дигар ягон чӣ надохтам дар хамир, баъдан дурош. то зуволаомонро гирифтанам дӯстони азиз, маҳсулоте ки барои рӯи питса дар кора ҳамашон анам хел хушрӯ карда майда карда мемонем тайёрак. зуволамон ки рӯ гирифт, баъдан тунук мекунему маҳсулоти майда кардагиро ҳамаша дар болош мемонем. дар инҷа боша барои рӯи питсара ман соус тайёр кардистам. соусда камтар томат гирифтем, 1-2 дона чеснок, камтар майонез меандозем, хушрӯ карда аралашон мекунем. соус барои рӯи питса тайёр мешавад. соуси мо тайёр шуд. тамошобинони азиз, ана ҳамин хел омадак. зуволаамонам рӯ гирифтан. зуволаоро мегирем, тунук мекунем. бояд тунукак боша зуволаи ҳамин питсамонда. баъдан дар лист мемонем, вилка мекунем шоё. баъд соуса мешакем якум. баъдан маҳсулотое ки тайёр кардем ҳамаша дар рӯш мемонем. охирон сира дар болош мечӯшему. духовкада мемонем то ки тайёр шавад. влога то охириша тамошо кунем дӯстони азиз. дӯстони азиз, питсаи мо пухтак ана ҳамин хел омад. ма дар доска гирифтумшаву хушрӯ карда майда мекунем. баъдан дар тарелка мемонемша. тамошобинони азиз, питсаи мо тайёр шуд. ана ҳамин хел омад дӯстони азиз. сар мекунем дуюм питсара пухтанша. дуюм питсара фарқияташ дар чия дӯстони азиз, ки дар ин питсамон мо чипс мемонем болошда. питсаи дуюмам пухта гирифтем дӯстони азиз. ана ҳамин хел омад питсаи дуюмонам. ишам ҳамин хел карда мебарем хушрӯ кардаву дар тарелка мегирем дӯстони азиз. питсаро пухта шидем. тамошобинони азиз, ҳозир сар мекунем нонпазира. ай хамири ҳамон питсаи нонамонам, барое ки ман хамиша беҳад бисёр кардагӣ будам. иқаша нон кардем. ина нонорам пухта гирифтем. нонакамонам анами хел омадан мулоимаки хушрӯвак. хайр, тамошобинони азиз, влоги имрӯзара даҳмиҷа ба охир мерасонем. аз ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастем ки канали мо пеш меравад. касоне ки обуна шудагӣ нестанд, яъне ки подписатсия кардагӣ нестанд, подписатсия кунен, лайку комментария фаромӯш накунен. тамошобинони азиз, дар паноҳи худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.